ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар шаҳри Исор 8-ум микрорайонда қарор дорем. дар инҷо бозори нав ва дар он ҷо бошад вокзал маркази шаҳри Исор ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст дар 10-ум ошонаш. бисёр бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 10-ум ошонаи бинои навастройка. хона дар 8-ум микрорайони шаҳри Исор ҷойгир аст, назди тарабхонаи Лаззат. минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. дар наздикии бино мактаб, садик ва бозори нав ҷойгир ҳастанд. худи бино назди раҳи мошингарда ҷойгир аст, назди раҳи калон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед дӯстони азиз, даромадгоҳ, шкаф купе, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизеро ки дар навор мебинед ҳамаш меистад дӯстони азиз. мехаред, медурӯину зиндагӣ мекунед ва дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва дар ин ҷо бошад кладовка дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед хона таъмири зебо ва таъмири нав дорад. дар таъмири ин хона соҳиби хона маблағи зиёд сарф кардагианд. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра истиқоматӣ, қонинҳо, пардаҳо, кондитсионер, телевизор ҳамааш меистад. мехаред, медурӯину зиндагӣ мекунед. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳама трезо дӯстони азиз решотка доранд, панҷара кардагӣ. ва дар ин ҷо кладовка мебошад дӯстони азиз. ҷои чизмонӣ метавонед дар ин ҷо либосҳову курпачора монед. дар ин ҷо ҳамон ва ҳоҷатхона, мошинаи ҷомашӯӣ, термикс ҳамаш меистад. чӣ хеле мебинед масоҳати ҳоҷатхона ва ҳаммом кам аст. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. чӣ хеле мебинед таъмири бениҳоят зебо дорад. ҳамаи кухни гарнитур, яхдон, духовка ҳамаш меистад. фишори обам баланд аст. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. нархи хона бошад $63000. боз савдо мешавад ва алиш мешавад. бо хона дар шаҳри Душанбе, масоҳаташ тақрибан 50 метри квадратӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. таъмири бениҳоят зебо, таъмири нав, таъмири қимат дорад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехаред, медурӯину зиндагӣ мекунед. марҳамат дӯстони азиз, ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам алиш мешавад. бо хона дар шаҳри Душанбе тақрибан 50 метри квадратӣ бошад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.